29 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Берлин дар ҳушаи вохӯрии якуми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон дар нишасти сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ бо президенти Ҷумҳурии Федеративии Олмон Франк Вальтер Штайнмайер иштирок ва суханронӣ намуданд. Зимни нишаст масоили ҳамкории минтақавии ҷонибҳо ва рӯзномаи ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Ҷумҳурии Федеративии Олмон баррасӣ гардид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пазироии самимии роҳбарияти кишвари мизбон ва имкони дидору мулоқот изҳори қаноатмандӣ намуданд. Ҷонибҳо зимни вохӯрии оид ба тавсеяи робитаҳои минтақавӣ ва дуҷониба дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, афзоиши ҳаҷми гардиши мол, содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва рушди ҳамкории байни минтақавӣ андешаронӣ намуданд. Дар баробари ин зарур шуморида шуд ки ҳамкории минтақавӣ дар самти сармоягузорӣ дар бахшҳои гуногуни саноат, обу энергетика, нақлиёт, коммуникатсия ва сайёҳӣ фаъол карда шавад. Зимни баррасии масоили ҳамкории амниятӣ ба мавзӯи афзоиши таҳдиду хатарҳо аз он ҷумла вазъ дар Афғонистон таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. Инчунин сарвари давлат оид ба имкониятҳо ва зарфиятҳои мавҷудаи кишвар ва инчунин самтҳои афзалиятноки мутақобилан судмандро таъкид намуданд. Дар охири суҳбат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти Ҷумҳурии Федеративии Олмон Франк Вальтер Штайнмайер даъват ба амал оварданд ки дар вақти барояшон муносиб бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оранд.